дуруд бинандаҳои азиз, тамошобинони шабакаи варзиш, инак марҳилаи ҳаштягниҳои ҷоми Тоҷикистон ҳам ба анҷом расид ва дастаҳои муваффақ тавонистанд ба марҳилаи баъдии ин мусобиқа роҳхат гиранд. Мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон аз рӯи сатҳу сифат мусобиқаи дуюм дараҷа дар кишвар баъд аз Лигаи Олӣ ба ҳисоб меравад ва имсол аллакай дар даври муқаддамоти дастаҳо барои роҳ ёфтан ба марҳилаҳои баъдӣ талош карданд ва дидем ки дар марҳилаи ҳассос, яъне ҳаштягфинал, аллакай якчанд дастаҳои Лига якум ширкати фаъол карданд. То як андоза тимҳое буданд ки бо сари баланд аз ин марҳила ба даври якчорниҳоӣ гузаштанд. Ин барномаи 90 дақиқа аст, роҷеъ ба бозиҳои даври ҳаштягниҳоӣ ба шумо қисса мекунад ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо коршиноси футбол, сармураббии тими миллии футболи Тоҷикистон Усмон Тошев қарор доранд. Хуш омадед ба барномаи мо ва фикр мекунам бозиҳои ҳамин марҳилаи ҷоми Тоҷикистон бисёр ҳам хотирмон сипарӣ шуданд. бисёр нағз гузашт бозо, як ду се бозоя ман рафта дидам стадионба. Бисёр нағз гузашт, бисёр нағз. Дар сатҳи баланд. Да, бисёр нағз гузашт. Хуб, биёд таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври ҳаштягниҳоӣ. дӯстони арҷманд, шурӯъ аз бозии дастаҳои Кӯктош ва Хуҷанд ки барои Кӯктош дар сафар баргузор шуд, бо ҳисоби 3-0 шогирдони Маҳмадҷон Ҳабибуллоев ғалаба ба даст оварданд. Душанбе 83 ки муқобили Регарталаз як бозӣ арзанда кард, мутаассифона барои мухлисони ин даста ба бохт рӯбарӯ шуд. Файзканд ҳам дар вақти иловагӣ аз Хатлон шикаст хӯрд. Равшани Кӯлоб дар майдони худ дар вақти иловагӣ Паншеро мағлуб кард. Барқчӣ дастае ки дар Лига якум бозӣ мекунад аз Локомотив Помир ноком гардид. Истаравшан дар вақти иловагӣ дар майдони худ клуби марказии варзиш Артишро мағлуб кард. Равшани Зафаробод дар майдони худ аз Эсхата ба нокомӣ рӯбарӯ гардид. Истиқлол бидуни мушкилӣ бо ҳисоби 11-0 Моҳирро шикаст дод. Кадом натиҷа барои шумо фикр мекунам ғайриинтизор буд дар даври ҳаштаг? Албатта мин Хуҷанд Кӯктош натиҷаи ғайриинтизор. Чӣ ба ки акун ин футбол ки чӣ тайёр мекунад, худаша ҳамти бозӣ мекунад, лекин мо фикр карда будем ки ин бозӣ бисёр хуб мешуду. Акун бозӣ хуб шуд, лекин Кӯктош мебурад, ман умед надоштам. Лекин ман медонам Кӯктош бачаҳои хуб ҳозир ҷамъ карда ки гирифтагӣ ба даст якум круг. Ман фикри ман ки ба даст дуюм кругба бисёр хуб бозӣ мекунад. Бале, онҳо ҳадаф доранд ки роҳхати ҷоми Конфедератсияи футболи Осиёро ба даст оваранд. Албатта, хабарам аст. Бале, ба ҳамин чизҳо сабаб мешаванд ки ҳоло даста пурқувват шудааст. Хуб, аз Кӯктош гуфтем натиҷаро интизор набудед шумо, аммо бохти дастаи Хуҷандро дар чӣ мебинед ки онҳо дар майдони худ 3 гол сар доданд ва ноком шуданд ва ин аввалин бозии Ҳаким Фузайлов буд. Акнун Ҳаким Фузайлов омадагишон бисёр нақш шуд аз барои Тоҷикистона футбол аст, чӣ ба ки мураббии бисёр қувват, бисёр билимашон, пуртаҷриба аст. Лекин ҳеҷ фикр накарда будам бой метиҳанд. Ман о'ylab мекунам, фикрам ки имон бозингаро инҷиба ҳар як бозиба бисёр фикрияму ғалаба кати тайёр карданашон дар кор. Ҳамин якта мушкиле ҳаст ки мо бозингаромоба бозиба нақс тайёргарӣ мебинанд, лекин машқ ба тайёргаришон якти сустар. Бояд ҳама чиз баробар бошад. Албатта. Ман о'ylab фикрам ки ҳамин бозиба ҳамин бозингароя бозеш таъсир кард. Чӣ ба ки бозингарошон ҳам нақс, маҳораташ калон бачаҳо, солошон ҳам калон, 1 сол не 2 сол не 10 сол 15 сол боз карда гаштем. Ҳеҷ намефаҳмам читор ино сеха 1-0 мумкин, 2-1 мумкин буд. Там 3-0 бисёр сенсация аст. Сенсация, чӣ ба ки ино медал ба ҳаракат мекунанд, ҷои якум, дуюм ба ҳаракат мекунанд. Кубоки гирифтан ба ман медонам мақсадашон ино ба кубоки гирифтан буд, чемпион шудан буд. ҳамтӣ шудим бозӣ. Ва дар бисёри дастаҳо мураббиёне ки нав ба тим меоянд, албатта машқу тамрин ҳам дигар мешавад. Шояд ин чӣ сабаб шуд дар Хуҷанд? Гапатон тоғри. Мураббӣ мебиёд, машқо алиш мешуд, ҳар режим алиш мешуд, талаб алиш мешуд. Лекин ин бозингарои нав не, ино фаҳмиданашон дар Кубат Ҳаким Каюмович ино бисёр нағз медонанд ки характерашон, ки талабашон чи аз барои ҳамон ман о'ylab мекунам
машқошон ҳам нақс буд, ҳаракатошон ҳам нақс чуте бо дидам. ба ҳар сурат вақт нишон медиҳад ки дар марҳилаи дуюми чемпионат онҳо чӣ гуна бозӣ мекунанд. хуб дӯстони азиз, биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ки дар поёни ҳамин рақобат сармураббии дастаи Коктош ва мураббии дастаи Хуҷанд чӣ гуфтанд. андешаи онҳоро якҷо мешунавем ва баъдан боз барномаро идома медиҳем. пеш аз ҳама мехостам ки мухлисони дастаро бо ин ғалаба дар аввалин бозии ҷоми Тоҷикистон табрик гӯям. умуман дар бораи бозӣ гуфтаниам ки аввали бозӣ бартари бозии мо маълум буд. хеле ки фикр мекунам дастаи Хуҷанд хеле фикр кард ки мо омада ҳаминҷа абарона бозӣ мекунем аз хати муҳофизат, лекин имрӯз даста тайёр аст ки 90 дақиқа дар ҳуҷум бошад. барои ҳамин дар қисми аввали бозӣ албатта мо ҳолатҳое ки доштем, ҳолатҳои голзаниро истифода бурда натонистем, лекин дар қисмати дуюм хеле бозӣ хуб шуд ва ҳолатҳое ки доштем ҳамон ҳолатҳоро истифода бурдем. фақат ҳамин бозингар ҳамин бозӣ як чи худро ба ман мумкин ҳамин бозингаре ки дар хати ҳуҷум бозӣ мекунад корди сур гирифт. аз ҳеҷ вақте ки ҳисоби бозӣ 3-0 аст, дар чунин вазъият албатта корди сур гирифтан қадар бори дигар ишон медиҳад ки ҳамин футболбозоне ки имрӯз легионерое ки дар Тоҷикистон бозӣ мекунанд на он қадар уринҷушон аз бозингарони мо баланданд. барое ки вақте ки ҳисоб 3-0 аст ба фоидаи мо ва чунин бигем як ғайри қонун бозӣ кардан як чи ғайри варзишӣ аст. бовар кунед, ман намедонам чӣ гӯям. ман як чиз мехоҳам аз мухлисоне ки ҳамирӯз дар бозӣ буданд ва мухлисоне ки мумкин дар хонаҳошон интизори ки ғалабаи мо буданд, ман узр мепурсам ва мехоҳам ки як чиз гӯям, дастаи Коктошро бо ин ғалаба табрик кунам ва ба бозингарон намедонам чӣ фикр доранд ино, не ки ба фикри ман ин хеле ноҳурматӣ ба бозии футбол хеле набояд бошад. хеле кӯшиш кардем, тайёримон хеле нағз буд. барои ман ин бозӣ яке бозии важнитар буд, барои ки ман аз ҳамаи команда ба дастаи Коктош гузаштам. ба ман ин бозӣ дубора ман кӯшиш кардам ки бозии худамро нишон диҳам. хуб дидори дигар миёни дастаҳои Файзканд ва Хатлон баргузор шуд дар варзишгоҳи шаҳри Кӯлоб. ду дастае ки дар лигаи олӣ бозӣ мекунанд ва Хатлон боз ҳам тавонист муваффақ шавад. бубинед ки Хатлонро якчанд бозингарони асосӣ тарк гуфтанд ва онҳо ба Хуҷанд гузаштанд ва ба якчанд дастаҳо, аммо шогирдони аслии Ҳабибуллоев боз ҳам пирӯз шуданд. яъне ҳамин муваффақияти дастаи Хатлонро шумо дар чӣ мебинед? онҳо ба марҳилаи якчорниҳоӣ роҳ ёфтанд. манам хабарам аст 2-3 нафар бозингарошон дигар дастоо ба гузаштагӣ, лекин ана ҳамин бозӣ буридагошона сабабаш ман оʻйла мекунам ино ба мактабошон аст, тартибошон аст, як роя медонанд кадом тараф ба рафтан. инҷиба бисёр ман оʻйла мекунам ки мураббиёшона нақшаш ҳаст, хуб ҳаст, раи тоғриба. албатта агар бозингарошон наравад шароитошона нақс кара ино да ино яхти ёрдам тиҳанд, ино бисёр хуб мешуд, дастаи бисёр хуб. агар имсол вазъи молиявӣ дастаи Хатлон беҳтар мебуд, шумо фикр мекунед ки даста боз натиҷаи баландтар? албатта ин 100% беҳтар мешуд. ва гӯем ки мо хабар ҳам ёфтем ки шумо ба бисёре аз бозингарони ҷавони Хатлон ҳам таваҷҷӯҳ зоҳир кардед ва шояд ва дар оянда низ ба тими мунтахаб даъват карданӣ будастед ҳамин гуна бозингарон. албатта аз барои вай дафъа ман гуфтагем не ино ман талаб кардан, ман аз барои ҳамун ҷо задаштем не, ман дашмо гуфтам планомо буд, аз барои ҳамун ҷо мезанем мебинем. албатта ана ин бозӣ ҳам нишон дод ки бозингарошон бисёр хуб ҳаст. бозингаро мебинем бо як кани чито ино худошон нишон метиҳанд тими миллӣ. бале воқеан ҳам фикр мекунам як шонси хуб ҳам ҳаст барои бозингарони дастаи Хатлон. хуб дӯстони азиз, ин бозӣ бо ҳисоби 1-2 ба фоидаи дастаи Хатлон ба анҷом расид. Умарҷон Шарипов, капитани дастаи меҳмонон, дар дақиқаи 111 рақобат голи ғалабаоварро ба самар расонид ва дастаашро ба марҳилаи чорякниҳои мусобиқа баровард. хуб Тоҳир Муъминов ва Аслиддин Ҳабибуллоев ҳам назари худро доир ба ин бозӣ баён карданд. мешунавем ва боз мегузарем ба бозии дигар. бозӣ бисёр бозӣ вазмин гузашт аз он сабабе ки чилик ҳама хабар доранд дастаро бозингарони асосӣ тарк гуфтанд ва он ҳайати ҷавононе ки имрӯз мо ба дастак таклиф кардем хусусан онҳоро дар сатҳи чемпионат байни дастаҳои лигаи олӣ дар байни бозингарони маҳорати онҳоро санҷем. хайр камбудӣ бисёр аст, беҳад камбудӣ бисёр аст ва аз ҳама хурсандии овар аст ки дар ду қисме ки мо бозӣ кардем, дар қисми аввал тактикаи бозӣ мо дигар буд, дар қисми дуюм дигар буд ва фикр мекунем ки аз ҳудаи
супориши мо дар назди футболбозӣ мо баровардан, вале боз такрор мекунам, мутаассифона камониҳо беҳад бисёр ҳастанд аз ҷиҳати техникӣ, аз ҷиҳати тактикӣ. Ну, это кубковая игра, я бы не сказал, что ребята искали, видите, все шло по плану, вели 1-0 и в конце, блядь, ну, вратарь такую ошибку совершает, ну, как можно так допускать ошибку? И к ребятам претензий по самоотдаче нету. Так, ну, кубковая игра, команда ваша с победой в следующий этап, то, что они прошли, ну, команда ваша хорошая, ну, Хатлон, я извиняюсь, конечно. Ну, футбол. Будем дальше работать. خب استرافشان در میدان خود توانست انتقامش را از کلوب مرکزی ورزش ارتش بگیرد، زیرا در مرحله اول چمپیونات آنها از تیم مذکور مغلوب شده بودند، ولی شاگردان علیار رشون محمدوف در بازی جام توانستند نتیجه خوب به دست آورده. حساب 3-1 واقعا هم ارزنده بود برای فوتبالبازان استرافشان. ман чите уно медонам хонаба истирафшанба бисёр ино хуб бозӣ мекунад ба лешикошон майдони худошон, но ман хоҳиш мекардам ки ино виз баам нағз бозӣ кунад, бозиҳои сафарӣ баам хуб бозӣ кунад, натиҷа кунад, чиба ки бозингарошон бисёр нағз бачаҳои нағз аст. Ҳамин аз барои истирафшан ба бозӣ кардан барояш бозингарошон бисёр хуб, характерошон аст, ҳаракатошон аст. Аз барои ман эълон мекунам ино хонаба 3-1 буридан. Фарқ надорад 2-1, 3-1, 1-0, ну буридан ин бисёр аз барои даста, аз барои мураббӣ, аз барои клуб ин бисёр муҳим аст. خب الهام баротов боз ҳам хуб бозӣ мекунад дар айди истирафшан ва яке аз гӯем ки рамзҳои асосии дастаи истирафшан шудааст. Дар ҳар бозӣ гол мезанад ва ду голи ӯ дастаро ба даври дигар баровард. Хуб дар мавриди илҳом баротов ман мехостам шумо каме андеша мекардед, андешаи худро баён мекардед, чун бозингари тими миллӣ аст. Илҳом бисёр ақлнок бача. Ман фикри ман ҳаёт баям вай бозингари хуб аст. Да, одами хуб аст, майдон баям бо лидер, бозингари хуб аст, ҳаракатош аст. ҳозир ҳамин тими миллӣ бо мовоя даъват кардем, кайфияташ бо хуб шуд. ман эълон мекунам си ба даромдагӣ бошадам, ҳоли вай ҳаракатош ҳаст. и мана хурсанд мекарде ки ҷояш ки командая пеш ба даъват мекунад. вай якум ёрдамчии мураббӣ ҳаст. аз барои ҳамон мураббӣ агар майдон ба ҳам тихин бозингар бошад бисёр хуб мешуд ҳар як мураббӣ. бале ва сабаби бохти дастаи клуби марказии варзиш артишро дар чӣ мебинед? шумо дар барномаи қаблӣ гуфтед ки яке аз бозиҳои зеборо имсол ҳамин даста нишон медиҳад. ино ман ба маъқул, ман дар шумо гуфта будам, иноям регар бад хатлон як бозӣ шуд бой додан. ин бозиҳо ман фикрам ино мебуранд, командашон бисёр ино дастошон бисёр куч, як нафар не бутун як сарҷамон аст. Да, ҳамонашон бисёр нақс. хуб дӯстони арҷманд, дар поёни ин рақобат сармураббии дастаи истирафшан Алиёр Ашурмамадов ва Сергей Ҷиз ки аз дастаи меҳмонон фикру андешаҳои худро баён карданд. ҳоло мешунавем ки онҳо чӣ гуфтанд дар мавриди ин бозӣ. имрӯз бозӣ хеле ҷолибу пуршиддат гузашт. рақиб хеле мушкил буд, барои ин ки мо дар охирон бозӣ ба рақиб бой дода будем. мо хулоса буровардем аз ин бозӣ. раҳмат ба бачаҳо ки ҳамин нақшае ки кашидем онҳо дар майдон иҷро карданд. фикр мекунам рақибам имрӯз вазъиятҳои хуб дошт, лекин аз мо вазъиятҳои беҳтар буданд ва мо истифода набурдем аз он вазъиятҳое ки доштем. О матче мне сказать нечего, комментировать нечего. Кто видел, тот видел. Больше я не хочу сказать. Какие-то эмоции я держу, но какие-то вещи такие взрослые, знаете, когда команда проиграла, что-то говорить я не буду. Вот все, проиграла, все. хуб бинандаи азиз, ҳамчунин дар ин марҳила дар варзишгоҳи марказии шаҳри ваҳдат бозӣ бо иштироки дастаҳои Душанбе 83 ва Регар Тадас баргузор шуд. ин ду дастаҳо дар марҳилаи аввали чемпионат аллакай бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода ва дар он бозӣ шогирдони Назирчо Ризомов бо ҳисоби 2-1 пирӯзӣ ба даст оварданд. аммо дар бозии марҳилаи ҳаштагниҳои ҷоми Тоҷикистон дастаи Душанбе 83 ба бохт рӯбарӯ гардид бо ҳисоби 0-1 бо як голи задаи капитани Регар Тадас. шумо ин бозиро аз наздик тамошо кардед, фикр мекунам чӣ хулоса барорӣ кардед аз бозии дастаҳо? фикр мекунам Душанбе бозии арзанда нишон дода тавонист.
агар ҳамин читу буд ҳамти агар мегуфтаг бошам регара бозиш якти маънонок буд чӣ ба ки ино ҳамдигарошон кати 3 сол 4 сол дахелан бозӣ кардашин ҳамдигарошон нағз мефаҳманд лекин 83 бисёр 90 дақиқа ҳаракат кард охири 10 дақиқа бисёр нағз ҳаракат кардан ана мезананд ну нашуд ин хакун бозӣ лекин ду дастаям бисёр нағз боз кард ҳаракат бозӣ кушоди футбол буд бисёр 90 дақиқа ҳаракат кард 90 ба тартибам буд майдон ба бисёр гап набуд ҳар ки кори худаша кард бисёр нағз ман ба мақул шуд бозӣ ва ҳамкори мо Фаррухи Низомизода як гузоришам омода кардааст роҷеъ ба бозии ҳамин дастаҳо биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна як гузориш ва баъдан боз барномаро идома медиҳем. پس از تنفس 20 روزه فوتبال تاجیک دوباره به میدان‌های سبز کشور برگشت. مسابقه از روی سطح و صفت دومین درجه در تاجیکستان یعنی جام کشور از مرحله هشتگ‌نهایی ادامه می‌یابد. دسته دوشنبه 83 که موسم جاری را با برابر سپری دارد، آیا می‌تواند در این مسابقه نیز موفق باشد؟ پاسخ این سوال را پس از 90 دقیقه می‌گیریم. ниҳоят бозии ҳассосу муҳим барои иштирокчиёни мусобиқаи анъанавии ҷоми тоҷикистон оғоз гардид. дастаи душанбе 83 дар майдонаш бо яке аз серҷоизатарин дастаҳои футболи кишвар дар ин мусобиқа рӯбарӯ гардид. дар воқеъ регарта даст ҷоизадори шашкаратаи мусобиқа буда давоми 2 соли охир дар финал баромади арзанда нишон медиҳад. ба тарзи дигар метавон гуфт ки футболбозони шаҳри Турсунзода дастаи ҷомдор ҳастанд ва имсол низ нияти натиҷаҳои баландро дар ҷоми Тоҷикистон доранд. бозӣ бо голи задаи Расул Файзов, капитани дастаи регарта даст оғоз шуд. ӯ бо кӯмаки Шерзод Маҳмадиев тӯбро ба кунҷи дарвозаи мизбонон зад. агар расиш ба бозингари мизбон намешуд, шояд дарвозабон Азимҷон Қараев тӯбро дошта мегирифт, аммо Файзов ин муваффақиятро дар бозии сарҷамонаи тимаш мебинад. ҳай бачаҳо раҳмат мегӯм ки ҳаракат кардан ҳамин бозиро буридем, даври дигар биромадем. ташаккур мегӯм бачаҳода ки меҳнати калон кардан. акун ин бозӣ ҳам хеле ки масалан ҳам хеле пас омад ки маям вай накарда будам. жиддат кардам. яке омад хай туғрӣ кардам, задам. имкониятҳо барои шогирдони Назиршоҳ Ризомов кам набуданд. дар мавриди ҳолатҳои баҳснок бошад ҷои гап ҳам нест. як ҳолат дар дақиқаи 9 бозӣ сар зад, аммо ба иддаои довар амали қоидавайронкунӣ набудааст. ба ҳамлаҳои соҳибони майдон футболбозони регарта даст ҳам ҷавоб мегуфтанд. талафот барои меҳмонон буд ки Фарҳод Холбеков бо сабаби ҷароҳат тарки майдон кард. фурсатҳои голзаниро дар ҷаримагоҳи регарта даст ғайр аз бозингарони хатти ҳамла нимуҳофизатгарон ҳам доштанд, аммо бо натиҷаи 0-1 нимаи аввал ба поён расид. дар қисми дуюми рақобат Назиршоҳ Ризомов танҳо як тағйирот анҷом дод. ҳарчанд бо омадани Идрис Амину ба майдон бозии душанбе 83 дар марказ каме беҳтар шуда бошад ҳам, аммо боз дар хатти ҳамла онҳо муваффақ набуданд. Назиршоҳ Ризомов баъд аз он ки дар мавсими имсола дастааш дар сафар регарта дастро шикаст дода буд, сабаби онро боварии зиёди футболбозон ба худ медонист. фарқ ҳамея ки бачаҳои мо хиёл кардан мо бо буридем уже пеш аз бозӣ уже хиёл кардан мо бозиро буридагем. тайёришон ҳам хел барои бозӣ буд, бой додем. ягон чиз футбол ҳамея гол намезанем, мо дам мезанем. чунин менамояд ки вазъ дар дастаи регарта даст рӯ ба беҳбудӣ мениҳад, аммо футболбозон танҳо маоши моҳи марти худро гирифтанду тарки даста накарданд. вале хурсандиовараш он буд ки дар ҳайати регарта даст футболбозони наврас ба майдон омаданд ва хубу арзанда ҳам ҳунарнамоӣ доштанд. ҳамин тариқ душанбе 83 дар майдони худ бо як гол шикаст хӯрд ва аз идомаи мусобиқа маҳрум шуд. регарта даст мисли солҳои пеш барои ҷом талош мекунад. дастаи регарта даст бо як голи Расул Файзов тавонист ба марҳилаи чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон роҳ ёбад. дастаи душанбе 83 ки соли нахуст аст дар ҷоми Тоҷикистон ширкат мекунад, аз марҳилаи ҳаштагниҳоӣ канор рафт. Фаррух Нозимзода, Маснави Зайниддинов, махсус барои барномаи 90 дақиқа.
хуб дар мавриди Регар Тадас ки вазъи ин дастам он қадар хуб набуд дар мавсими имсола, вале қабл аз ҳамин бозӣ масъулини даста иброз карданд ки вазъи молиявии даста хуб аст ва онҳо маоши моҳи марти худро гирифтанд ва бозингароне ки 4-5 нафар буданд бояд дастаро тарк мекарданд дар даста боқӣ монданд. бубинед ҳамин чиз таъсир нарасонид ба бозӣ бо Душанбе 83, яъне боз 4-5 моҳи дигар ҳоло онҳо музди маоши моҳонаи худро нагирифтанд. ҳамин гуна мушкилиҳоро ҳоло дар дастаҳои мо шумо дар чӣ мебинед? медонед якун уноя оиликаш пулаш мо ба яхти дуртар, лекин калон таъсир мекунад. аз барои худаша клубаш, аз барои худаша шаҳраш буромада 4-5 моҳ оилагӣ нагирифтагӣ бошадам бозӣ кардаштааст ва маоши моҳи марта гирифтанд ҳамин гуна ғалаба ба даст оварданд. лекин ман ба даст ҳамтохим бозои хуб ман фикрам ки ҳамон раҳбарои Регар ҳамсун дида як дилошон яхтека гарм мешаду инова бачаҳо ба оликоша наметан. ин командаям бисёр ояндеш калон, ояндеш бад таърихаш аст ин команда. Яке аз дастаҳои серҷоятари Тоҷикистон аст. албатта ин тухин команда, ин тухин дастая гум кардан дар кор не, аз даст додан дар кор не. ин тухин дастая ташкил кардан барояш мӯл вақт дар кор, 1 сол, 2 сол, 10 сол дар кор. лекин вая гум кардан 1 дақиқа, 1 сония. аз барои ҳамон на фақат ин бозингарон, на фақат клуба раисош, на фақат мураббиё, раҳбарои Регарам ҳамин чиза фаҳмиданашон дар кор ки бояд даста хубтар ҳунар намоӣ кунад. Хуб, шумо ин бозиро аз наздик тамошо кардед. Барои дидани футболбозони алоҳида рафтед ба ин бозӣ. Хуб, киҳо дар назари шумо дар ин бозӣ хубтару беҳтар бозӣ карданд ки арзандаи даъват ба тими миллӣ ҳам буд? ҳаст бозингаро хуб, бозингарои хуб ҳаст, лекин ҳамин вазъиятба хуб бозӣ мекунад. Дига вазъият дига хел бозӣ мекунад. Сабаб дар чи аст? Система нест, стабилӣ нест. ман фикрам ки аммо машқба ҳар як вазъията ино як бор не, ду бор не, 100 бор, 200 бор такрор карданаш дар кор, тамрин карданаш дар кор, бисёр мӯл меҳнат карданашон дар кор. агар ҳамти бошад ҳамин мураббия, ҳамон устоза фикраш маълум мешуд даболи чӣ кор кардагӣ ино. футболист мефаҳмад, намефаҳмад. ҳамин чизо дар ман дар кор. албатта бозингарои дар ман дар кор буд, ман рафта дидам, лекин як чиз ки ман талаб мекардагӣ чиз албатта клуба дига чиз талаб мекунад. бозингара ҳаракатош ҳамин дар ман яхтека ман фикр кардаштем ки ман унока чӣ то кор мекунам. ман уноя ҷоғ занам ҳозир даъват кунам 4 рӯзба ман уноя алиш карда наметонам. уно майяш кати ҳар рӯз боли ҳамба кор мекунад, талаб дига. тими миллӣ ба талаб дига. аз барои ҳамон ҳамин мана фақат нигарон кардааст. да ҳамин ки чӣ то ман унокати кор мекунам. лекин бисёр бачаҳои наст, бисёр ҳаракаташ аст, дилаш аст боз кардан ба. лекин унҷа ба тамрин дига, мо ба тамрин дига. ман нагуфташем унҷа тамрин хуб не, айни мо хуб не. просто тамриномо фарқ мекунад. бисёр калон фарқ мекунад. бисёр мо эътибор метем фикр ба, мо эътибор метем суръат ба, мо фикр метем қувват ба. унҷа ба дидаштем اون قطر چیست؟ اون قطر جوابگو نیست. جوابگو نیست. خب دوستان عزیز و این بازی گفتیم با حسابی 0-1 با فایده رگار تداس به انجام رسید. اونها با دور دیگر روی خود رو هموار کردند. خب در مورد بازی دیگر میانی دسته های روشنی کلوب و پنچر گفتم میگذاریم. بازی در کلوب برگزار شد. دسته ای که در تاجیکستان در چند سال اخیر هم در لیگ اولی بازی کرد. سال 2012-2013 چمپیون تاجیکستان است روشنی کلوب و حالا توانستند اونها بعد از غلبه بسیار مشکل بر پنچر با دور چهارک نهایی راه یابند. اما بسیار چیز در این بازی نگران کننده بود، مخصوصا ادب و ترتیب و انتظام فوتبالبازان از هر دو طرف، مخصوصا از دسته میزبان روشنی کلوب که بسیار نگران کننده بود. آیا همین گونه حالت و همین گونه گویم که نبودن دیسیپلین در دسته ارزنده است که اونها به لیگ اولی برآیند؟ چون که روشن حالا صدرنشین لیگ یکم است و نیتی به لیگ اولی برآمدن را دارد. اگر ما از فوتبال گپ میزدگی باشیم، یکم ترتیب انتظام شدنش دارد. ترتیب انتظام نباشد دستت خوب نمیشد. هیچ وقت خوب نمیشد. چقدر ستاره فوتبالیستاتون باشدم هیچ کار کردن نمیتونید. از برای همون اینا با ترتیب در کار. چی که فوتبال با برام داشتم با ماها فوتبال میبینیم
جنگ نمیبینیم گپ نمیبینیم بازیگر یکی گپ زدنش دکور یکی بازی کردنش دکور فوتبالیست گپ زد که من نقص من این تو من اون تو وای فوتبالیست نی وای уже пенсия ба бурод мешуд рафта китоб нависад мешуд аз барои мо чуто футбола бурдан омриш давай дамо ақл ёд данаш дакор аз барои мо ман медонам клуб бисёр тими нақс дастаи нақс ино ҳаракат кардашин оли лига ба буром дамба манам ҳамун бозоршина дидани ки ман ин худаш чуто команда ҳамун дастаи чуто чиба ки мураббиёшона нақс медонам ғайратали да ман бисёр нағз медонам ғайратали ҳамун ба ман як худам дидани ки ҳамун чуто ино раҳбаро ба чӣ даркор дулоби ҳамин даркор ме ҳу даркор не балешико ба даркор ме не мутахассисо ба даркор ме не устозо ба даркор демак ҳамта кардан даркор ки фақат бози ба фикр ақлатон фикратон фақат футбол бозӣ ба шуданаш даркор судя аут рафт угловой шуд дод ин чизо даркор не ин чизо монда рафт 40 солоба ҳозир мо дигар чиз ба эътибор кардан даркор тартиб интизом суръат қувват тактика психология ин чизо ба мо эътибор додарам даркор ин то бошад ино ҳеҷ вақт истиқлол кати боз карда наметавонанд вазби мушкил мешуд хуҷанд кати боз кард акун оянда ба куташем оли лига ба ин коро нест унҷа ба тартиб карточка зард сурх аст ин чизо ба дайно бод мушкил мешуд ва дӯстони азиз равшан гуфтем бо ҳисоби 3-2 ғалаба кард нахустин голро ҳимоятгар саидамири саидахмад ба дарвозаи ҳарифон зад баъдан дар қисми дуюм ҳамин филбоз корти сурх гирифт бо сабаби вайрон кардани қоидаи бозӣ бисёр дахал бозӣ кард ва аз майдон хориҷ шуд баъдан баъд аз ҳисоби 2-0 ки шоди муродов бозингари дигари равшан голи дуюмро зад дар қисми дуюм паншер якбора ду голи дигар ба дарвозаи равшан зад ҳисоб 2-2 шуд ва дар вақти иловагӣ овертайм бозингарони равшан тавассути зарбаи пеналти иҷро кардаи далер шомуродов тавонистанд ки ба пеш бароянд хуб паншер ҳам мағлуб шуд ва як бозингари ин дастам дар охир корти сурх гирифт ин абдулатиф тоҷиахмедов буд ки дар поёни рақобат ман фикр мекунам то як андоза дар ҷараёни ҳамин рақобат ягон таъсир ҳам намерасонид вале бисёр хушҳолкунанда буд футболбозони навраси 16-17 сола дар ҳайати дастаи равшан ки ба майдон омаданд ва бисёр арзанда ҳам бозӣ карданд фикр мекунам агар дигар дастаҳо ҳамин гуна бозингаронро имконият диҳанд шанс диҳанд боз ҳам барои рушди бозингарони ҷавон хубтару беҳтар мешавад албатта хуб дӯстони азиз мегузарем ба бозии дигар ки миёни дастаҳои барқчӣ ва локомотив баргузор шуд дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор ки ин бозӣ бо пирӯзии футболбозони меҳмон ба анҷом расид хуб ду дастаҳое бозӣ карданд ки ҳар ду дастаам футболбозони наврасу ҷавон буданд шумо дар ин бозӣ ширкат кардед ва чӣ хулоса баровардед оё дастаи барқчӣ ки бештари онҳо хатмкунандаҳои академияи федератсияи футбол ҳастанд чӣ гуна бозӣ карданд муқобили дастаи лигаи олии локомотив помир ду дастаям бисёр хуб бозӣ карданд маълум ки бинед агар ду устоза кораш маълум меҳнат кардаги тамрин кардаги бачаҳоям бисёр нақс хуб гӯш мекунад тартиб интизом буд ду тимам бисёр нағз боз карданд лекин локомотив бачаҳо яқити солаш калонтар таҷрибаошон ҳаст албатта маҳоратошон хуб беҳтар қуввати барқчӣ нарасид камтар нарасид агар ҳамто гирем муомин 90 дақиқа ба дусе вазъияти фурсати гол задани шуд барқчӣ баям бисёр нағз боз кардам бачаҳо чиба ки ман мелоша намедонам тонишман ҳамун олмосиба будагим ба ино ҳамошон кати ман гап мезадам бисёр тим ду дастаям бисёр хуб боз кард бале воқеан ҳам як иштибоҳи дарвозабони дастаи барқчӣ ҳам сабаби голи дастаи локомотив фомил шуд ислом зоиров муаллифи гол гардид ёдовар мешавем ки ин футболбоз дар бозии муқобили барқчӣ дубл кард бозингаре ки нав ба тими мунтахаб даъват гардид ва ҳоло то як андоза ӯ бозингари асосии тими миллӣ ҳам ҳаст инро вақт нишон медиҳад зеро дебюти ӯро ҳам мо интизор ҳастем хуб дар поёни ин рақобат ҳам фикру андешаи мураббии дастаи локомотив помир ва як бозингари дастаи барқчиро мешунавем ва баъдан идома медиҳем намин бозие ки дар лигаи якум довир карда истодед ва бозие ки имрӯз бар муқобили дастаи лигаи олӣ довир кардед чӣ фарқ аст байни дастаҳо шумо эҳсос кардед ҳамин чизро бале эҳсос кардам дастаи лигаи олӣ хеле фарқкунанда аст фаҳмишашон тасаввури бозиашон хеле фарқкунанда аст хеле фарқ мекунад дастаи
Локомотив Помир як сол шуд ки ба лигаи олӣ чӣ карда истодааст, баромад карда истодааст, хеле чӣ кардааст, пурқувват аст. Сегодняшняя игра прошла очень, как сказать, интересно прошла. Соперник мне очень понравился, хорошие ребята, команда Барачи, мне очень молодые ребята понравились. Поэтому игра сложилась такая очень интересная, да. А не сказалось вот перерыв, который был в чемпионате в вашей команде? Не, ну не то, что скажу, что перерыв сказался, просто вообще любая кубковая игра, несмотря зависимо от соперника, с какой он лиги, то всегда, и тем более из одной игры сейчас выходит команда, поэтому по-любому эта игра должна была получиться интересной. Ну, может быть, у нас чуть опыта больше, поэтому мы сегодня выиграли. خب استقلال با حساب 11-0 پیروزی به دست آورد. در این بازی البته بسیار چیزها معلوم بود که استقلال نسبت به دسته ماهر یوون که سال گذشته در لیگ دوم بازی میکرد، این سال به لیگ یکم آمد و مقابل چمپیون فعلی تاجیکستان بازی میکرد. خب امکان بود که مثلا ویتالی لوچنکو بازیگران جوان رو بیشتر به میدان آورد، اما اونها حیاتی پرقوتی خود رو سر دادن و بازی الکی در نیمه اول 5 گل زدند. خب من می‌خواستم راجع به همین عوض‌شوی بازیگران شانس دادن به فوتبالبازان جوانی دسته استقلال کمی صحبت می‌کردیم. البته این فکر استاد استقلال بله سرمربی خواهش کند این تو میکند، خواهش میکند این تو، ما نمیدانیم چی باید این تو کرد یا که اون تو کرد. لیکن من بازی ماهر دیدم بسیار خواهشاشون بود. بله بازی کردن با البته قوتشون نرسید، مهارت نرسید، لیکن بازیشون نقص من بسیار معقول شد 11 تا من خواهش میکردم 2-0 شود 3-0 شود، لیکن 11-0. لیکن من فکرم که اینو بسیار کلان درس شد برای ماهر بسیار کلان درس شد. اگر همون استاداشون همین بازی بسیار خوب تحلیل کنند، همون نازک جایشون دیده بالا همون با اگر کار کنن تمریناشون ساز کنن، من اعلام میکنم کماندی خوب یکم لیگ با بسیار کماندی خوب اینو دویم جای بود است. حالا اینها تلاش دارن برای برآمدن به لیگ عالی در موسم آینده. کمانداشون بسیار خوب. من فکرم که اگر هم تو حرکت کنن بسیار ناز باز کرده میره. بله از جهت مولوی هم ماهر یکی از دسته‌های موفق هم است و میتواند یعنی امکانی هنرنمایی در لیگ عالی رو هم دارد و چند سال ما از ناحیه یوون یک تیم رو در لیگ عالی نمیدیدیم. سالهای پیش بودند اما دوام چند سال اخیر حتی در لیگ یکم هم یک تیم مکمل از ناحیه یوون نبود. و حالا یک گزارش داریم راجع به بازی استقلال و ماهر تماشا میکنیم و باز یک چند سال داریم با عثمان توشف راجع به بازی دسته استقلال. барномаи баргузории рақобатҳои даври ҳаштакниҳои ҷоми тоҷикистон дар соли 2020 ба 3 рӯз тақсим шуда буд. шурӯъ аз 1 август дастаҳо барои ба даст овардани рӯйхати даври чаҳорякниҳоӣ бо ҳам рақобат карданд ва дар рӯзи охирини рақобатҳо қаҳрамони феълии ин мусобиқа истиқлоли душанбе дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе дастаи моҳири ёвонро қабул кард. барои ҷоизадори охири мусобиқа дастаи истиқлол бозӣ бо дастаи моҳир аз ноҳияи ёвон ки соли аввали ҳунарнамоиро дар лигаи якум пушти сар мекунад ба осонӣ сипарӣ гардид. дар ин рақобат сармураббии дастаи истиқлол Виталий Левченко ба истиснои дарвозабон пурра аз ҳайати асосии худ кор гирифт. ин буд ки Манучер Ҷалилов дар 30 дақиқаи аввали бозӣ покер кард ва афзалияти калони мизбононро нишон дод. вохӯрии мазкур чуноне сипарӣ шуд ки танҳо бозӣ ҷониби як дарвоза сурат мегирифт, аммо баъди ҳисоби 2-0 меҳмонон аз як фурсати хуби голзанӣ истифода бурда натавонистанд. зарбаи Дилшод Тағоев аз масофаи тақрибан 5 метр ба ҳадаф нарасид. нимаи аввали рақобат бо ҳисоби 5-0 бо голи Воҳид Орасаҳедов ба поён расид, вале ба суоли он ки чаро сармураббии дастаи истиқлол ба футболбозони ҷавону эҳтиётӣ дар оғози рақобат шонси ҳунарнамоӣ карданро надод, мо чунин посух гирифтем. Мы каждую игру, еще раз говорю, мы уважаем всех соперников и поэтому ставим всегда на каждую игру боевой состав. Поэтому эта игра не есть исключение. У нас вышел состав, который должен добывать победы и который должен прогрессировать. Поэтому ничего такого удивительного в этом нет. Еще раз хотел отметить ребят, которые вышли во втором тайме, что они не остановились и продолжили ту же линию. Поэтому есть конкуренция, есть приятно видеть, что ребята, которые выходят во втором тайме, они создают конкуренцию, кто выходит в первом тайме. Поэтому
вот этот баланс надо поддерживать и прогрессировать, и расти как футболистам, вот, молодым я имею в виду, так и нашим опытным футболистам, держать себя в тонусе. И, естественно, мы все в предвкушении начала второго круга. дар қисми дуюми бозӣ 5 тағйирот барои дастаи Истиқлол сурат гирифт ва 6 голи дигар ба қайд гирифта шуд. Шеридин Бобоев 2 гол, Алишер Ҷалилов, Ваҳдат Ҳанонов ва Рустам Соиров 1 голи дигарро ба номи худ муҳр заданд. Лек аз ҳама лаҳзаи хотирмон ва голи зебо бо иштироки ҳимоятгар Ваҳдат Ҳанонов ба қайд гирифта шуд. Ҳамин тариқ дастаи моҳир рақобатҳояшро дар марҳилаи якашниҳои ҷоми Тоҷикистон ба поён расонид. Аммо роҳбарияти ин даста аз бозии дастаашон дар ин марҳилаи мусобиқа қаноатманд буданд. мо аз ҳама бозигаромон ризоем. ҳарчанде ки ҳисоб калонам ки бошад, бозӣ бачаҳо хуб карданд. бояд ҳамеро гӯем ки хат дигар чӣ бозӣ хак насиб ҳамин бозӣ ҳамин хел шуд, ҳисоб ҳамин хел калон шуд. бояд гӯфт ки ин дастаи дуюм дастаи олӣ буд ки мо бо ин дастаҳо бозӣ кардем. Якум дастаи мо бозӣ кардем бо дастаи Хатлон бозӣ карда будем. акнун Истиқлол дастаи дуюм буд. хат дар оянда боз бозиҳомо дигартар мешавад, хубтар мешавад. Истиқлол бо ҳамин рохати даври чаҳорякниҳоиро соҳиб шуд. Дар ин марҳила онҳо боз бо як иштирокчии дигар аз Лигаи Якум рӯбарӯ мешаванд. Ин дастаи равшан аст ки аз дигар дастаҳои Лигаи Якум ба куллӣ фарқ мекунад. 5 гол дар қисми якум ва 6 гол дар қисми дуюм. Ҳисоби умумӣ 11-0 ба фоидаи дастаи мизбон. Истиқлол дар баробари Моҳир дар охирин рақобати ҷоми Тоҷикистон дар даври ҳашакфинал имшаб дар ҳамин майдон дидор анҷом дод ва бо ҳисоби калон пирӯз шуд. Натиҷаи ин бозӣ бори дигар аз он шаҳодат медиҳад ки дастаи Истиқлоли Душанбе аз ҷумлаи фаворитҳои асосии мусобиқа ба ҳисоб рафта барои дигарбора соҳиб шудани ҷоми Тоҷикистон дар соли ҷорӣ ҳамаи саъю талошро равона месозад. гузориши махсуси Парвизи Маҳмадамин ва Зайниддинов Маснавӣ барои барномаи 90 дақиқа. Истиқлол дар қисми дуюм бо ҳайати дигар бозӣ кард ва мо дидем ки ҳамон бозигарони ҷавоне ки ба майдон омаданд ҳамон баланси бозиро нигоҳ дошта тавонистанд. Хуб, Истиқлол ҳам дар Лигаи Олӣ ҳам дар ҷоми Тоҷикистон яке аз фаворитҳои асосӣ ҳам буда метавонад. Хуб, яке аз фаворитҳои асосӣ аз мусобиқа берун шуд. Хуҷанд оё муқобили Истиқлол дигар дастаҳо метавонанд дар ҷом муборизаи пуршиддат кунанд? Киро дида метавонад рақиби асосии дастаи Истиқлол дар ин мусобиқа? ман фикри ман Хатлон ҳаст, Регар ҳаст, Локомотив ҳаст. ман ҳамон бозе интизор шуда шем бинам гуфта кани чӣ то бозӣ мешуд. фикрам ҳамин командаҳо чаро Коктош не? Коктош чӣ да Коктош ҳаракат мекунад, бозошон нас ин буридан бо даино қувват метиҳад, бо суратошон баланд мешуд, кайфият хуб мешуд. амин умуман ҳамтигред ҳама чиз ба таъсир мекунад кайфият. Кайфият, психология. Агар ҳамсин соз бошад ҳамеша шуда мегирад. хуб, дар мавриди он ки Истиқлол дар сафар бозӣ мекунад дар марҳилаи чорякниҳои бо Равшан, дидори дастаҳои Истиқлол Равшан дар чанд соли охир ине ки дастаи Равшан дар Лигаи Олӣ бозӣ мекард, яке аз бозиҳои бисёр сертамошобинтарин буд. Классикои футболи Тоҷикистон ҳам буд. Хуб, дар ин даври чорякниҳои ҳамин гуна ҳолатро бо иштироки ин дастаҳо дида метавонем, чунки Равшан дар Лигаи Якум бозӣ мекунад, Истиқлол дар Лигаи Олӣ. албатта Истиқлол бисёр калон даста, бачаҳош таҷрибадор, ҳамашон ҳар тараф ҳамин. Лекин бозе агар бинем ки клубба мешуд, бозе дуюм сеюм тарафаш ки балешико намешин стадион ба. ин ҳам ҳаст ва ҳам як кучи қуввати бисёр аз бораи клуб балешико. яке аз дастаҳои сермухлисарин дар Тоҷикистон аст. уноям истарафшанам. ду даста. Баъд лекин ман фикрам амин як ниятам аст ки бозӣ тартибнок гузараду бозингарои тими миллӣ шикаст набинад. дар ҳамин бозӣ да ҳамин гузарад. ман ба муҳим нест натиҷа, ман барояш натиҷаи хуб. ҳар як бозингар бояд сиҳату саломат бурод.
و بعد از البته باز مرحله آغاز مرحله دوم تمرین‌های تیم ملی هم شروع میشود دوام یک هفته دیگر فکر میکنم و فکر میکنم باز چهره‌های نو رو هم میبینیم در تیم ملی و بیاید دوستان عزیز بر حقیقت بازی‌های دور چهارگانه‌های مسابقه متوجه میشویم که عبارت از البته 4 بازی است 8 دسته حالا برای برآمدن به در نیمه‌های تلاش میکنند. равшани куло با استقلال بازی میکنند، لوکوموتیو امیر با ریگارد است، اسخات با خاتلون، استرافشان با کوکتوش. کدام از این بازی‌ها به اندیشه شما بازی مهم و حساس یا مرکزی هم هست در این مرحله؟ من خواهش میکردم که خواهش میکردم که لوکوموتیو خاتلون کدی بازی کند. شما همین گونه انتظار داشتید؟ تخمین میکردید؟ تخمین همون خواهش میکردم لیکن همه بازو خوب میشد، همه بازو خوب میشد. استقلال بایم مشکل میشد، روشن کدی کلوب باز کردم لوکوموتیو ریگار. من نیت میکنم که ریگار خوب بازی نشون میدهد. 30-41 تایم نه 90 دقیقه بازی. ریگار تداس همچنین یکی از دسته های سرجوزیتانی در جام تاجیکستان است. 2 سال اخیر در فینال بازی میکنه. خبرم است. خاتلون اسخاتا من ندیدیم. نو خاتلون من اول میکنم یخته که قوته دا. این استرافشان و کوکتوش خوب بازی میشد. بسیار بازی خوب میشد. اگر همون کوکتوش میشد من میرفتم اون بازی دیدم با. امکانی با بازی استرافشان رفتم. ممکن اینو یک روز بازی کند من رفتن نمیتونم. من باید خزق بودم لوکوموتیو دیدن بازی. بله. لوکوموتیو. این استرافشان خیلی استقلال من میدونم اکن بازیگراش خوب میدونم. استرافشان کوکتوش من دیدنی بودم. بر صورت امکانیت هست که شبکه فوتبال و شبکه ورزش بازی ها رو مستقیما منظور بیننده و فکر میکنم در نزد آینه نیلگون هم تماشا کردن ممکن است. ممکن لیکن چیزی که در میدان بود در تلویزیون با فیلم دیدن نمیتونید. من با مهم هست که توپ اینجا با این چیکو کرده است. شما کامera که ایشون نشون میدید من نمیبینم دروازه چیکو کرده است بالاتر. زشید من با همین چیزا درک کردم. تشکر زیاد. سلامت باشید. فکر میکنم باز در برنامه‌های آینده راجع به بازی‌های تیم‌های گیم که اشتراکچی لیگ اولی صحبت خواهیم کرد و این دوستان ارجمند راجع به دوری هشتگ‌های جام تاجیکستان بود که ما یک صحبت کوتاه هم داشتیم با کارشناس فوتبال مهمون همیشگی برنامه 90 دقیقه. از این پس فکر میکنم باز در مرحله دومی چمپیونات با هم وا میخوریم و بازی‌های حساسی دسته‌های اشتراکچی لیگ اولی تاجیکستان را مورد تحلیل و بررسی قرار میگیریم. از شرکت شما در برنامه 90 دقیقه سپاس با شما برار میخوایم و دوستان ارجمند برنامه‌های دیگری شبکه ورزش ادامه دارند. تا برنامه‌های دیگر صحتمند و پیروز باشید.